даъват кардан ба хизмати ҳарбии баҳорӣ нав шурӯъ мешавад. баъди 1 апрел вақти парвозҳо шурӯъ мешаванд, танҳо душанбе Москва ҳастад. нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, скидкатон мекунанд. стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров канали Юристиҷаи. видеои имрӯзаи мо оиди чӣ хел ба Федератсияи Россия рафта мешава ва киҳо рафта метавонанд бо кадом роҳҳо. ҳозир мо ба шумо мефаҳмонем, бо диққат гӯш кунед ва чӣ хеле ки аллакай ба ҳама маълум аст, шурӯъ карда аз 1 апрел парвозҳо оғоз мешаванд миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия. салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувори Даво мебошад. ширкати Даво ба шумо дороҳои бо сифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. эпимедиум неопаста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар дороҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории Даво дарёфт созед. доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. суроғаи ширкати Даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории Даво бошед. бародарони азиз, як чизи дигара ба шумо хотиррасон мекунем ки дина мо як навор мондем, навори кӯмак бигем агар хато намекунем, аз оилаи панҷгоникҳо дар Қабодиён. ва бисёри нафарҳо дар комментарияҳо навистонданд ки ягон картаи дигар бимонед Сбербанк ё ки ягон чизи дигар. бародаро, амҷа рақамҳои худшон ҳастанд. занг бизанем, примой қатъи худшон ҳамсӯҳбат бишен ва метавонед ки примой ба ному фамилияи худшон равон кунед. рақамҳошонда занг бизанед ва шурӯъ мекунем барномаро. ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва Валентина қайд кард ки пас аз оғоз шудани парвозҳо миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия барои кор ва фаъолият кардан, барои таҳсил кардан, барои меҳмонӣ рафтан метавонанд ки шаҳрвандои Тоҷикистон ба Россия сафар кунанд. ва инчунин қайд кард ки ғайр аз тести беморӣ дигар ягон намуд ҳуҷҷат кардан лозим нест. чӣ хеле ки пештар нафарҳо ҳуҷҷатгузориҳо мекардану ё ки ягон даъватнома рӯй мекардан аз Россия, хушбахтона айни ҳол аз 1 апрел озодона метавонед ки бирен тест биспорен, ҳаму справкаи тиббӣ қатъи шумо билет мегирен ва мегзарен мерем ба Москва. як бори дигар такрор мекунем ки шаҳрвандои Ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд бо мақсади кор, бо мақсади меҳмонӣ ва бо мақсади таҳсил кардан ба Федератсияи Россия сафар кунанд. ва боз қайд кардан мумкин аст ки як саволи дигар ба миён меояд, оё пас аз 1 апрел роҳҳои заминӣ низ кушода мешавад ё ин ки не? мутаассифона роҳҳои заминӣ, яъне ки ба мошин, автобус ё ки поезд қатъи рафта айни ҳол намешавад. танҳо парвозҳо бо самолёт барқарор шудагӣ ҳастанд. тамом. дигар чизош границаҳо то айни ҳол маҳкаманд ва оиди кушода кардани роҳҳои заминӣ ягон чӣ гуфтагӣ шуда нестад. ба ҳамин хотир дар ин бора саволам натиҳед ки оё ба мошин рафта мешавад ё ки ба автобус рафта мешавад ё ки пиёда рафта мешавад. ҳамин саволҳоро натиҳед, танҳо ба самолёт рафта мешавад. тамом. ва акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. гӯш кунед, ба саволҳои равонкардагитон ҷавоб бигиред. шоҳ навистай: илтимос ака, ҳами салом надода ҳами ширкати дорувориро намешавад дар охири видеодмониш безор кардагиян ин ширкатҳои дурӯғгӯ. не бародар, мутаассифона мо наметавонем ки дар охири навормон ӯ ширката монем. кадомеда ки маъқул набоша тамошош накунед. бародаро, як чизи дигара ма гуфтанем дар ҳамиҷа. дина дар рафти барнома як кам тарак ҳазл кардем, бигем агар шӯхиам кардем, бигем хато намекунем. як кас оиди синни соли ма савол дод ва баъд ма гуфтам ки дар комментария бинависем ки ма ба чанд сола монандам. дар инҷа ҳар кас фикри ақидаи худша баён карда. бисёриҳо
нависонданд ки таваллуди 93, 91, 92 ва чандин касо таваллуди аниқ монам нависондиам бародаро. Соли таваллуди ма рӯз моҳ 18.02.1996. Абдувоҳидов Ҷаҳон нависад. Бародар ба ҳамин савол ҷавоб битед. Ман як мошин харидам, соҳиби мошин дар Москва қарор дорам. Ман дар Тоҷикистон ба ман генеральни давернес рӯй кард. Ҳуҷҷати мошин ва давернеса дастамда гирифтам. Метавонам аз учёт снимат кунам, ба худам гузаронам. Нархоша гап зан. Дар ҳолате ки шумо генеральни давернес дорен, аму соҳиби мошин ба шуморо копияи паспортча равон мекунад. Дар ин ҳолат метавонед ки бирен учёт снимат кунед ва полни ба номи хитон кунед. Ва оиди сумаш ки нархаш чанд қадара дар бар мегирад, 1200 ё ки 1300 сомон мешава максимум. Фирӯза нависад. Салом акай Сорумон. Мо вестира тамошо кардем, нагуфтестай ай Тоҷикистон ба Москва, ай Москва Тоҷикистон гуфтестай. Чӣ мешава, мардум Тоҷикистон рафта наметавонанд чи? Мутобиқи ҳамун ахбороти Федератсияи Россия худаш ҳамин хеле маълуме ки аз 1 апрел озодона ба мисли пештара метавонанд ки шаҳрвандои Тоҷикистон ба Москва бираванд ва аз Москва ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёянд. Танҳо як тест мегзаранд тамом. Як каси дигар нависад ки аблава кай тамом мешавад кай Сормон. Аблава яъне ки даъват кардан ба хизмати ҳарбии баҳорӣ нав шурӯъ мешавад. Сар карда аз 1 апрел, ина ҳамин рӯз 27 фармонаш мебирояд, аз 1 аллакай даъваткунӣ сар мешавад. Ва чанд каси дигар дар ҳамин комментарияҳо оиди студентҳо нависондагианд ки студентҳоро ҳам метавонанд Россия рафта ё ки не. Албатта мо дар аввали видео фаҳмондем ки барои кор кардан, барои таҳсил кардан, барои меҳмонӣ рафтан шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷик метавонанд ки бираванд ба Россия. Рустам Қобилов нависад. Салом бародар Сорбон. Раҳмати калом бародар барои хабарҳои хурсандовар, яъне кушодашавии парвозҳо. Ака ҷавоб те марзҳои рӯизаминӣ кай кушода мешавад? Ҷавоб те пешакӣ раҳмат. Дар бораи роҳҳои мошингард, яъне сарҳадҳо оли гуфтагӣ нестанд ки кай кушода мешавад ва аниқам нестад. Давлаталӣ нависад. Салом бародар. Дар ҳолати сафар кардан билет чанд сомай? Оиди нархи навои билетҳорам ягон ахборот биромадагӣ нестад ва агар ки биромад мо пешниҳоди шумо мегардонем. Меҳроҷи Фахриддин нависад. Ассалому алайкум акай Сорбон. Чанд бошид менависем, ҷавоб наметӣ. Ака ҷавоб те. Ма бояд Америка бирам ака. Мада визаи корхонаи Америка рӯӣ мекунанд ё ки шаҳрванди Америка? Илтимос як видео кун, ҷавоб те. Раҳмат пешакӣ. Визара да ты на корхона метия, на шаҳрванди Америка. балки ти дар киҷое қарор дошта бошӣ, яъне дар ҷумҳурии Тоҷикистон бошӣ, агар посольствои Америка мерай медрой ва суҳбат мегзаронӣ бо ҳамун коркунои посольство. Баъдан ки агар суҳбаттон хуб ки гузашт, аз ҷониби ҳамун посольствои Америка ба ту виза метиҳанд. Ҳусейн Ибронов навистай. Сорбон Сафаров, соли таваллуди шумо 1995, соли 2013 мактаби миёнаро хатм карда ба донишгоҳ дохил шудед. Соли 2013 ва соли 2018 хатм кардем. این برادر کسی بوده که پول автобиографияи мара медонистай. бале дуруст қайд кардӣ, вале ма таваллудам 96 ҳақиқати 95 хондагиам. Тоҷикистон навистай. бовар кун, манам баҳри фаҳмидани ҳамин хабари парвозҳо подписатсия карда будам, не ки отписатсия карданӣ нестам. ҳамин сухана чанд нафари дигарам навистай. ҳазор раҳмат ҳаматонда барои дастгириётон. Аҳмад Каримов навистай. Чӣ дар кор ҳамун камераҳои назоратӣ ба мо медароем ки инҷо масъалаҳои муҳоҷиратиро маълумот бигирем. Гап нест бародар, яъне ки мо дина дар видеомон оиди ҳами камераҳои назоратӣ суҳбат кардем ва ин фикр ақидаи хича гуфтае ки мо дар хеле ахборотҳо дар кор нестай ва мо кӯшиш мекунем ки масъалаҳои ҳами муҳоҷиратира тест пешниҳоди шумо бигардонем ва фаҳмондадиҳиҳо дар барномаҳои худмон бикунем. Шарипова нависай. Ассалому алайкум бародар. Мешава ба фура Россия биёед. танҳо шахсиятҳое метавонанд ба ҳамин фура рафта ки во мақсад иҷоза доранд бор мебаранд, ягон чи ворид мекунанд ба Федератсияи Россия. Так агар бугӯй ки дар фура бишинен бирен просто так хеле иҷозат нестад. Як каси дигар нависай. Ассалому алайкум ҳамада. Ака мегуфтӣ ки Москва Хуҷанд мепара рейс ҳаст баъди 1 апрел. Баъди 1 апрел вақте парвозҳо шурӯъ мешаванд, танҳо душанбе Москва ҳастай. ба дигар ҷойҳо вақтҳои пеш хеле ки рейсҳои чартерӣ буд во идома додан мегиранд, лекин ҳозираш дар барқарорсозиш танҳо аз Москва ба Душанбе. Ояндада оҳиста оҳиста мумкин ба дигар ҷойҳорам кушодан шавад.
умед шарипов нависад шеф кинора партохи мирде маиждата кинои баъд аз ҷудоӣ насиб боша пага пешниҳоди шумо карда мешава интизор бошен камтари дигаш аму монтажш мондай пага мебурӯя раҷаб нависад ассалому алайкум бародар барои хонара яъне ҳавлира тақсимот кардан чӣ кор кардан дар кора чӣ роҳҳо дора камтар дар ҳамин бора мефаҳмондӣ барои тақсимот кардани хона яъне ки ҳамун замин чанд хонае ки дора шумо ба суд ариза менависед аввалан хона ба номи касе ки ҳастай розигии ҳамун шахсият дар корай ва баъдан дар ӯ хона чанд фарзанд зиндагӣ мекунад розигии ҳамаи ӯво дар кор астай барои мисол мегирем агар полни шумо ба номи як кас карданӣ бошен розигии ҳамаи фарзандҳо лозим астай мисол агар 4 фарзанд боша 3таш розӣ боша 2таш розӣ боша ёки 1таш розӣ набоша дар ин ҳолат тақсим карда намешавад чунки вайам ҳақ дора аз мероси падараш бигира ёки аз ҳаққи падараш бигира ба ҳамин хотир аввалан розигии соҳиби хона дар кор мешавад ва баъдан розигии ҳамаи фарзандҳо дар сарҷамъӣ ҳама ки розӣ боша баробар тақсим карда мешавад ёки ҳама розӣ боша ба номи як кас карда мешавад бародарони азиз видеоро ҷамъбаст мекунем агар ягон саволи дигар дошта бошед дар комментария саволотона бинависед дар канали юристи ҷей обуна шидана фаромӯш намекунем худованд ҳамаи мову шуморо нигаҳбон бошад то барномаҳои нав.